салом мегӯем ба ҳама он нафароне ки китобдӯст ҳастанд, китобхон ҳастанд ва ба мутолиа намудани асарҳои гуногун шавқу рағбати зиёд доранд. ин барномаи Аниси Кунҷи танҳоӣ аст ки дар ҳошияи Озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноии китоб аст пешкаши шумо мегардонем ва албатта дар ҳар як шумораи барнома мо кӯшиш мекунем шуморо бо довталабони Озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноии китоб аст шинос намоем ва дониши онҳоро пешкашатон гардонем. ва қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд Пирова Нозанин аз шаҳри Душанбе ва биёед бо худи ӯ аз наздик шинос мешавем. Салом Нозанин. салом. ба барномаи мо хуш омадед. Ташаккур. Нозанин, метавонед дар бораи худ пурратар барои тамошобинони телевизиони Баҳористон маълумот диҳед? бале. Ман Пирова Нозанин, иштирокчи Озмуни Фуруғи Субҳи Доноӣ мебошам. Ман тӯли 2 сол мешавад ки дар Озмуни Фуруғи Субҳи Доноии китоб аст иштирок менамоям. Ташаккури зиёд. Дар кадом номинатсия? Ман аз рӯи номинатсияи бачагона иштирок менамоям. яъне хондан ва азбар намудани адабиёти кӯдакон ва наврасон. Ҳамихел? бале. Ташаккури зиёд. Мегуфтед ки дар синфи чандум таҳсил мекунед? Ман дар мактаби сиваришти ноҳияи Сино дар синфи 6 таҳсил менамоям. беҳтарин аст. хуб, чӣ шуморо водор кард ки дар Озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноии китоб аст иштирок Ман аз хурдӣ ба китобхонӣ шавқу рағбати зиёд дорам. яъне рағбати зиёд ва чуноне ки ба ҳамагон маълум аст ҳангоми фақат таблиғи ва эълони анамин озмунро дидан на ҳар як шахс метавонад мустақилона ба ин озмун омада худро номнавис кунад ки шумо албатта ҳар як шахсро нафаре ҳаст ки роҳнамоӣ мекунад. ба шумо ки тавсия дод ки дар ин ҷо иштирок кунед? вақте ки ман дар телевизор тамошо кардам ки Озмуни Фуруғи Субҳи Доноии китоб аст баргузор шудааст ва хостам рафта дар озмун иштирок намоям. офарин. ки шуморо роҳбарӣ менамояд? устодонам роҳбарӣ менамоянд. Нозанин, мегуфтед ки шумо чӣ қадар адабиётро аз худ намудаед? ман зиёда аз 900 то китоб мутолиа намудам. ман 8000 мисраи шеърӣ медонам, 500 то чистон, 500 то зарбулмасал, 300 то латифа ва ғайра чизҳоро аз худ намудам. аҳсан. ба шумо чаро маҳз адабиёти кӯдакон ва наврасонро интихоб кардед? барои он ки адабиёти кӯдакон ва наврасон хеле шавқовар мебошад. метавонед шоирони бачагонаро номбар кунед? бале. марҳамат. Латофат Кенҷаева, Гулчеҳра Сулаймонӣ, Мирсаид Миршакар ва дигарон. ташаккури зиёд. ба шумо бештар эҷодиёти кадоме аз онҳо писанд аст? ман бештар шеърҳои Латофат Кенҷаеваро аз ёд менамоям. метавонед яке аз онҳоро ки баҳратон бештар писанд аст барои мо қироат намоед? бале. марҳамат. ман мехоҳам аз Юсуфҷон Аҳмадзода як шеърро қироат намоям. марҳамат. буд набуд санҷо буд, дар мулки панҷо буд, эрка буду гул буд, нозу нузаш мул буд, ҳарчи диҳӣ немегуфт, гар надиҳӣ те мегуфт, рӯзи очаш ош пухт, оши шулам ош пухт, санҷоби мо ноз кард, нахӯрду арроз кард, ошаке ту шур гуфт, худат бару хур гуфт, ногоҳ омад як боша, рабу табақи оша, санҷоб гуфт чӣ гап шуд, очаш гуфт аҷаб шуд. ман мехоҳам ғазалеро аз Бадриддини Ҳилолӣ барои шумо пешкаш намоям. марҳамат. биё эй бедили аз кор монда, зебим андар паси девор монда, далерӣ кун ки майдон аз далер аст, агар рӯбаҳ далер афтад шер аст, чӣ хуш гӯянд мардони ҷигардор, ки пое пеш ниҳу дасте бурун ор, агар 100 сол зери санг бошӣ, аз он беҳтар ки зери нанг бошӣ. ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ хотиррасон мешавем ки барномаи Аниси Кунҷи танҳоиро дар ҳошияи Озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноии китоб аз тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед. ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо ҳастанд Пирова Нозанин аз шаҳри Душанбе ва қайд кардан ба маврид аст ки Нозанин дар номинатсияи адабиёти кӯдакон ва наврасон дар ин озмун иштирок мекунад ва чун мо медонем ки дар адабиёти бачагона аниқтараш дар ин номинатсия на танҳо шеърҳо балки ҳикояву афсона, чистон, зарбулмасал, тезгӯякҳо низ ҳатмӣ ҳастанд, яъне дар низомнома омаданд. мехостем пурсем ки шумо ҳикоя метавонед баҳри мо нақл кунед?
бале, сурати модар, ҳикоя аз азизи азиз. рӯзе рафиқ комиссар ба ҳуҷраи сардорон омад ва ба ҳар як ҳуҷраҳоро нигоҳ мекард. ногоҳ ҳамаи ҳуҷраҳоро аз назар гузаронд. ногоҳ чашмаш ба як ҳуҷрае андохт ки дар бораи утоқи сурате овезон буд. рафта аз шахсе пурсид: ин суратро зуд гиред, ин сурати кист? баъд шахс ҷавоб дод: ин сурати модари ман аст. рафиқ саргор зуд ҷавоб дод: бигзор истод, маҳз модар ватан аст ки мон дар хизмат мекунем, сурати модар бошад истад. баъд аз чанд ҳафта комиссар омад дид ки дар болои ҳар як кат яктои сурати модар овезон буд. хуб, шумо аз ин ҳикоя ба чӣ хулоса омадед? ман аз ин ҳикоя ба хулоса омадам ки маҳз модар ватан аст ки мо дар он зиндагонӣ мекунем ва мо бояд хизмати онро ба ҷо биёрем. нозанин, чӣ тавре ки ба ҳама маълум аст, дар адабиёти бачагона шоирон хеле шеърҳои хубро дар васфи ватан, модар ва умуман дар бораи ватандӯстиву меҳанпарастӣ эҷод намуданд ва ин лаҳза мехостем то шумо низ дар бораи ватан як шеърро қироат намоед. ватан аз дилҳо мебарорад ғам, ватан одамро мекунад одам, болу пари кас ватан мебошад, бахтовари кас ватан мебошад. ту насли озод ватан дорӣ, зебову обод, бигрифтааст ӯ туро дар оғӯш, аммо накун ту ҳаргиз фаромӯш. фарзанди ҷон бош, бар ватани хеш, ҳампосбон бош бар ватани хеш. ташаккури зиёд. агар ягон шеъри дигар ҳам бошад дар бораи тоҷикистон, марҳамат. тоҷикистон, мекунам шукри каму бисьёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. мумкин аст як шеъри дигареро қироат намоям? албатта, марҳамат. тоҷикистон, эй кишвари нуру сафо, сарчашмаи меҳру вафо, ҳастӣ ба дарди мо даво. эй тоҷикистони азиз, эй модари ҷони азиз, эй қуллаи боми ҷаҳон, бошад ливоят парфишон, ту сарбаланди ҷовидон, эй кишвари ҷони азиз, эй тоҷикистони азиз. мехостам пурсам ки барои иштирок дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ шумо чӣ қадар вақт тайёрӣ дидед? ман тақрибан чанд сол мешавад ки бар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст тайёрӣ дида истодаам. яъне масалан ҳамин як шеър ё як афсонаро дар чӣ қадар вақт аз ёд мекунед? агар шеъри кӯтоҳ бошад дар 3-4 соат, агар шеъри дароз бошад тақрибан дар як рӯз. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, адабиёти кӯдакону наврасонро бидуни чистону тезгӯяк ва зарбулмасалҳо тасаввур кардан номумкин аст. аз ин рӯ биёед барои мо якчанд чистон гӯед. ҳам рӯшану ҳам пирам, хашм аст дар замирам, агарчи зури дунём обам диҳанд бимирам. ҷавоби ин чистон оташ мебошад. ташаккури зиёд. хуб, боз? чашмакат аз он гирён, рӯякат моҳи тобон. ҷавоби ин чистон собун мебошад. хуб, боз? як порча замин доштем, тухми сиёҳ доштем, бо чашми худ бидидем, бо дасти худ бикоштем. ҷавоби ин чистон китоб мебошад. аҳсан, ана акнун навбати тезгӯякҳо. 6x6 шавад 36, 6x6 шавад 36, 6x6 шавад 36. чуҷа афтода чуҷа, бечуҷамон хуҷа, чуҷа афтода чуҷа, бечуҷамон хуҷа. хуб, аҳсан. ва шумо ана акнун якчанд то зарбулмасал гӯед. олими беамал, замбури беасал, забон донӣ, ҷаҳон донӣ. забон лаҳми гӯшт, бо як гул баҳор намешавад, аз як даст садо намебарояд. хуб, аҳсан. ба шумо мехоҳам достоне аз Мирзо Турсунзодаро барои шумо пешкаш намоям. сайёҳи ҳинд, кӯдаке мегашт бо қӯтии худ, дар хиёбони лаби баҳри кабуд. метавонисти ки дар чашмони ӯ пай барӣ аз мақсади пинҳони ӯ. медавид он ҳар тараф бо ҷустуҷӯ, сӯи ҳар як роҳгузар оварда рӯ. огаҳӣ медод симои писар, ки ин ҷо омадааст вай аз мулки дигар. гашт маълумам ки меҳмон омадааст, меҳмон аз мулки афғон омадааст. гуфтам эй сайёҳи ҳинди кобулӣ, кӯдаки хурди дар ҳукми гули. ҷисми хурдатро аз пушти ҳиндукуш, кин ҳаво дод аз чӣ мегардӣ хамӯш. хуб, нозанин, дар оянда чӣ нақшаҳо доред? ман дар оянда мехоҳам
ба ватан модари худ хизмат кунанд. мехоҳам дар оянда духтури равоншинос шуда ҳамватанонамро аз бемориҳо нигоҳ дорам. ташаккури зиёд ва мо низ дар эҷодиёт ва умуман дар фаъолияти ояндаатон бурдбориҳоро таманно дорем ва мутмаинем ки дар даврҳои минбаъда низ шумо комёб хоҳед гашт. Ташаккур. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи Аниси Кунҷи Танҳоӣ китоб аст ки дар ҳошияи Озмуни Ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Доноӣ китоб аст пешкаши шумо гардонидем ва ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо буданд Пирова Нозанин аз шаҳри Душанбе. То барномаҳои минбаъда китобу китобхониро фаромӯш насозед.